Ассалому алайкум бародарҷоно. Ирӯз 10 майи соли 2025 ва кадоми хона дора ё ки ягон замин ягон бизнес дора мехоҳад реклама кунад, дар рақамҳои рӯи экран ҳамин 225251 ватсапи моҳай метавонед шумо муроҷиат кунед. Ва кадоми ҳамин навора тамошо кардаест, аз шумо хоҳиш мекунам дар канал подписатсия кунед. Барои дастгирии каналмон я лайки бепла бародарҷоно фуромӯш накунед. Лайка бизанед, кофеи талхака ка дар пеш намонед, навора то охир тамошо кунед. ин хонаи фурӯшии мо, яъне якум хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Сино, яъне шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарнисорда ки таксиҳои ҳисор меган. хона дар 12 ошона мебошад ки доми бек сабурай, доми масерок беҳуда соҳибхона гуфт агар занг назанед, хона бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. қолин яъне пардаш, фанер, ҳамаи чизош меиста. документҳои хона яъне ки 100% соҳибхона гуфтагай, хона дорои 41 метри квадратия ки яъне дукомнатага квартира, нархиш 335 000 сомонӣ ки соҳибхона ватсапани дора, метавонед шумо дар ватсапаш муроҷиат кунед. дар наздикии хона мактаб ва садиқ ҷойгирае ки занг занед бародарҷоно, бо маълумоти бештара соҳибхона пешкаш шумо мекунад. рақамош 004 05 яъне 62. раҳмат барои дастгиритон як бори дигар. ва дим хонаи фурӯшида мерем. ин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки тарафи Сомонёнда, фабрикаи Сомонёнда. дар наздикии хона коллеҷи тиббӣ ва мактаб ва садиқ ҷойгирае ки роҳи калон наздикии хона дае ки нархи хонара 385 000 сомонӣ мегӯяд ки дукомнатага квартира дар 6 этаж дорои 45 метри квадратӣ. шумо метавонед дар рақамҳои 904 20 55 яъне 50 занг занед. маълумоти бештара соҳибхона пешкаши шумо мекунад. бародарҷоно лайка фуромӯш накунед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед. ва сеюм хонаи фурӯшида мерем бародарҷоно. ин хонаи навбатии мо яъне қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шохмансур бародарҷоно ки дукомнатага квартира дар 5 этаж, дом 5 ошонае ки хона дорои 35 метри квадратие ки документҳои хона 100%, хона техпаспорт дорад, ремонтиш хубай. дар наздикии хона боғчаи кӯдакон яъне садиқ ва мактаб ҷойгирае ки метавонед шумо дар рақамҳои рӯи экран 985 45 87 45 занг занед. ватсапани дора ё ки дар ватсапш бинависонед. нархи хонара 350 000 сомонӣ мегӯяд ки бо муомила дорад. раҳмат барои дастгиритон то видеои оянда.